Чичин, Мондроя. И хидишкия. Охранникой коридор киҷо шидан ки раи чӣ нагуфтиян? Ма як бародари тоҷики шумо ҳастам аз Тоҷикистон. Дар Россия чандин ҳазор тоҷика. ҳар як кадоми ӯ бародар гуфта ба назди ман бия. Россия ки омадӣ, ёру бародар, хештабор, ин ҳамаш дурӯғай. Фаҳмидӣ? хато мекунед бародар. барои чӣ мардуми Доғистон, Чечен, Кавказ, Рус ва дигар миллатҳо дасти якдигариро мегиранд, аммо мо тоҷико ба ҷои дасти якдигарро гирем, хуни якдигарро мехӯрем. гӯш ки хитагарини бад гирифтӣ. мақсадта бигӯ. мехоҳам ки бародарамро ба Тоҷикистон барам. шунидам ки вай шумо қарздорай. оҳо, кадом кор гарима бародари ту будааст? Далер. Далер? бале. вай гарени путат кадагия. медонӣ? ана ин $10,000 барои қарзои бародарам. $10,000 та гир, да кисат зан. вай бародари ту дар дасти ма 7 сол дига бепул кор мекунад. баъд қарзош тамом мешавад. бародари азиз, илтимос мекунам, ҳамин пула гирем, ма бародарма ба назди модарам барам. модарам касалай, интизорай, бачаша, илтимос, акаҷон. мехоҳӣ ба Тоҷикистон зинда равӣ? биро, дарай берун пуш. گاپا نمیفهمی؟ همون $2 رو گفتمی و дигар кӣ будани ман ба ту чӣ дар кор? он қадар тоҷиконе ки аз дасти шумо азоб кашида мегаштанд, онҳо озодона мегарданду ту бошӣ саг бари ҷон дода мемурӣ. сазои шумо ҳамин аст, марғоб. من نباید با ما را